идомаи барнома бо баргузории чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи кормандони шуъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара якчанд ҳолати дуздиро ошкор намуда дасти тамаи гумонбаронро аз молу ашёи мардум боздошт. гузориши навбатӣ дар ин мавзӯъ маълумот медиҳад. фаъолияти оперативии ҷустуҷӯии кормандони шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар самти ошкор намудани ҷиноятҳои сарбаста натиҷаи муваффақ дод. бо ғофилгир кардани як тан гумонбаршудаи корозмуда дар ҷодаи дуздӣ Раҳматов Муҳаммад Неъматович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Исфара ки қаблан бо ҷурми дуздӣ суд шудааст, гиреҳи ду ҳолати дуздии давоми моҳи май содир шуда ва боз 7 ҷинояти нокушода ки аз оғози соли ҷорӣ ба қайд гирифта шуда буд кушода, тавре дар урфият мегӯянд ҳақ ба ҳақдор расид. Хамя 11000 сомон пуломо дуздиан барои ма ободонии хона тоб карда будем. Хана имрӯз фаҳмидем ки коргаронони милитсия шахси ҷинояткорро қапидиан ку ҷазоша тиҳанд. то андозае корбарии милитсияи шаҳри Исфара дили нафарони дар дуздиҳо зарардидаро таскин бахшид, зеро ҷиноятпешаро ҷазо ногузир аст. гумонбаршуда Муҳаммад Раҳматов тавре нишондод медиҳад касе аз ҷабридаҳоро намешинохт. манзилҳои истиқоматиеро интихоб менамуд ки дарвозаи онҳо қулфи овезон доштанд. ҳолати мазкур аз он дарак медод ки соҳибхонаҳо дар манзилашон ҳузур надоранд. дар рафт тафтишоти пешакӣ парвандаи ҷиноятӣ муайян карда шуд ки гумонбаршуда Раҳматов Муҳаммад Неъматович дар 9 ҳолат даст ба содир кардани ҷиноятӣ дуздӣ зада аз хонаи шаҳрвандон ҷавоҳиротҳои тиллоӣ ва маблағҳои пулиро тасарруф намудааст. суроғҳое ки гумонбаршуда Раҳматов Муҳаммад Неъматович ҷиноят содир кардааст, ин маҳаллаҳои 12, 13 ва маҳаллаи бинокори шаҳри Исфара мебошад ки тарзи содир кардани ҷиноят аз тарафи гумонбаршуда Раҳматов ин ҳангоми ҳозир шудан ба ҷои ҳодиса ва дидани он ки дарои мардум бо қулф зада шуда овезон мебошад, баъди фаҳмидани он ки мардум дар хонаашон қарор надоранд, ғайриқонунӣ ба хонаҳои онҳо ворид шуда танҳо ҷавоҳиротҳои тиллоӣ ва маблағҳои пулиро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. як адади гарданбанду дастбанди тиллоӣ моликияти ҷабридаҳо ва телефони мобилӣ аз маблағи дуздӣ харидорӣ шуда ягона предмети дуздиҳост ки милитсия рӯёнид. гумонбаршуда Раҳматов дузди эҳтиёткору моҳирест ки дар танҳоӣ дуздиҳоро содир намудааст. ягон олоту асбобҳои махсуси дар кушоиро низ бо худ намегардонид. аз предметҳои дар ҷои ҳодиса дастрас истифода бурда ба мақсад мерасид ва асосан ба тасарруфи пул ва тилловорӣ майл дошт. иттилоъ медиҳад тафтишоти пешакӣ. аммо коркарди дурусти ахборот ва фарзияҳо тавассути методҳои оперативӣ бо истифода аз усулҳои криминалистӣ милитсияро муваффақ гардонид ки пеши роҳи ҳаракатҳои ҷиноятиро гирад. дуз ба манзили истиқоматии шумо ворид шуда чӣ чизи шуморо гирифт? занҷир ба кулонашу 4 ангуштарину $30,000 ва 300,000 пули озбек, 2,000 пули урус, сони 2,900 сомонӣ. маҳсулоти заргарии тилловоритон чанд миқдор маблағи пулӣ месад? 5,000 мешад. дар маҷмӯъ зарари расондашуда аз 9 дуздӣ зиёда аз 100,000 сомониро ташкил медиҳад. ҷабридаҳо аз 1000 то 32,000 сомонӣ зарари молумулкӣ диданд. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати гумонбаршуда Муҳаммад Раҳматов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.